ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, ма алҳамдулилло чизе ки советон метам бародарҷоно, ма барои як ҷабр шидан ба шуморо неста, як коре мекунем ки штоби шумо дар мақсад яъне ки сабуктар боша, и хубтар боша бародаро. Кадомед ки граница ракем бародарҷоно, якай муроҷион дар занг бизанен, алҳамдулилло ки беҳтарин бародарай ана кортуна хуб мекуна, буд мекуна, корбортуна ҳамаша мебара меёрад. Не аввалаша ки парвардигор бародарои азиз. Ана демаш ки бародаро занг бизанен, алҳамдулилло ки хай бипирсед нарх навоша любой ҷоша бипирсед бародаро. Ма кӯшиш мекунем ки штоби арзонтар боша. Хоб бародарои азиз, шумо аблошкаро диден. Мақсад аблошкае ки ҳастай, аблошка и бародар гузашта шуда буд. Аллоҳ баракатум тамом роиш кардем. Ин масъала да гап мезанем. Ана бародарое ки мо аз шумо хоҳиш мекунем ки бародаро я лайк монен, я комментария монен. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки яъне ки ҳамин навори мо паҳн шава, яъне ки ҳамин навори мо ба дигаро бираса, яъне ки ҳамин лайк комментария ки шумо мекуненш бародарои азиз, дар мо ягон фоида нест. Фоида ҳамияе ки бародарҷон ҳамо эҳтиёҷманд ба ҳамин чиз, то есть ба мақсадаш мераса, яъне ки навор паҳн мешава, ба мақсадаш мераса. хоб бародарое ки барои як лайк, як комментария зуртон намераса ки як лайк, як комментария ҳамин чилик тами таршиме кавдаста мерафтай, як комментария дар ҳаққи ҳам бародар давом мекунӣ, ё ки як смайлак роӣ мекунӣ дар онҷа, ҳамин уҷа ҳисоб мехӯрад бародаро, ё ки як салом менависонем. Барои як комментария мара менависонем ки ту яъне ки паданалати гадо, яъне ки модар ҳақорат мекунен, яъне ки падар ҳақорат мекунен, яъне ки гапҳои қабеҳ гап мезанен. Нигаҳ кунед бародарои азиз, алҳамдулилло ки бародарое ҳастанд ки барои тоҷики худаш ҷонша метаҳад, давлату савлатша меброра метаҳад. Ма ҳамин чизора ма уқа интересоват намекам, не ки интересоват кардам ки на самом деле ҳамин мардаку ҳамин зуруш мересагира меброварда медода дастай. ҳамин гап ҳамун шахсиятҳои да дахл дора ки барои як лайке ки мо пирсиш мекунем, як комментарие ки мо пирсиш мекунем ки бародаро ба хотири аллоҳ дар ми савоб хуш мешавӣ ва ҳар коре ки мекунӣ ба нияти нек мекунӣ, иншааллоҳу раҳмон ту дар ҳамун кори савоб хуш мешавӣ. Барои чӣ? Барое ки ту надорӣ ки саҳми хита дар онҷа бигзорӣ. Правилно. ту надорӣ ки ягон сумак ёрдам кунӣ, яъне ки ту ҳар коре мекунӣ ба хотири аллоҳ мекунӣ, ҳар коре ки мекунӣ ба хотири аллоҳ мекунӣ. Бародарои азиз, фаромӯш накунед ки дар ҳамун савоб шумо хуш мешен. Дар ҳамун савоб шумо хуш мешен. Не ки ман ҳамин баъзе ноҷавонмард ҳайрон мешавам ки миннат нашава хизмат мекунем, мегӯем ки дар бари бародаронмон чӣ хубестем, дар пастиву дар баландиву дар камбудиву, яъне ки ягон проблема боша, яъне ки ягон худое накна ягон корои чӣ боша, шумо мара падар маъқурат мекунед, модар маъқурат мекунед. ма хизмате мекунем ки падари ма дасти ма як пиёла чой нахӯрдай, модари ма дасти ма як пиёла чой нахӯрдай. ҳолон ки ма ира барои худам мегӯям ки нахӯрда, ҳарчанд ки хӯрда бошам ман мегӯям ки нахӯрда, яъне ки камай и ҳарчанд ки бикунӣ, яъне ки и камай. шумо ба хотири ҳамин як лайк комментариятон мара да шумо нақурат мекунед. барои ҳамин як коре ки ман мегӯям ки як бечора дар раҳ мондагӣ, як кори ҳамин буд шава, барои ҳамиқа шумо мара да шумо ҳақорат мекунед. як сазои хуби натиҷааш бояд ки ман бадӣ бибинам барои худам бародарои азиз. яъне ки ман ҳақорат намекунам, то ягон гапи пасту буландтон гап намезанам, яъне ки ман ҳамин қадар гап мегӯям ки бародарои азиз, кадомед ки ҳамин корора, ҳамун лайке ки ман мепирсамаш наметоненаш, накуненаш, таркаш кунед. ҳамун комментарие ки ман мегӯям наметоненаш бародарои азиз, просто таркаш кунед, ҳамира накунед. чем уе ки душмона ҳақорат мекунед, чем уе ки гапи бад мезанед, ҳамин ки агар дар шумо қин боша ва вазмин боша, бародаро ҳамира таркаш кунед, шумо накуненаш. намаи шумоам қадар мегӯям. масъалаи мурда бародарои азиз, аллоҳ баракатум та роиш кардем, рафта.
мегум аввалаш худованда, дуюмаш шумо ҳастен. алҳамдулилло ки рӯиш кардем, рафт гӯраш кардан, хай як ду кори дига ки доштем, дига бароям ханавоша дертар бировардем. аллоҳ баракатом та бародарое ки моро мефаҳмед, моро ҳурмат мекунед, моро эҳтиром мекунед, мо дважди шуморо ҳурмат мекунем, и дважди шуморо эҳтиром мекунем. аллоҳ дар умру ҷонтон баракат дота. ман вақтш гуфтам ки бародарои азиз, то кайра ҳастам, хизмат мекунем ки натонистам ки дига дидим ки асабо мондаши чӣ кишид, баъд мегӯм бародарои азиз дар ҳаққи ман як дуо кунед, мегӯм ебро мерам тамом айми ютуб. барои ҳамн қадар ба фикри ман ки чем номард шидан мардак шидан хуб ай, чем номард мурдан рафтан айми дунё мардак шидан хуб ай. а чӣ хотир? ба хотире ки шумо нигоҳ кунед ки ҳамин бечора 3 рӯз шида омаданша, 3 рӯз шида Москва омаданша, худованди меҳрубон ҷоша дар киҷо гирифт? Дар Москва гирифт, то есть дар Россия гирифт. представед кунед ки мо даже 1 соат, ним соат, ним минут мо гаранти дода наметонем ки мо зинда мемонем ё ки намемонем. омадай бечора хестан гуфтам раван регистратсияш кунан, документ дай пай документ шава, мехизонанаш саҳар тамом ё ҷонаш буромагия. пас бестем фикр кунем ки мо ҳамин қадар умр мебинем, марг хабарат намекунад, ту ёшик ё пири, мехоҳӣ намехоҳӣ, времяш меояд, ҷонта мегирад, меброя мерава. барои ҳамн қадар бародарои азиз, ҳамин шахсиятҳое ки ҳамин хел мекунен, аз худо битарсен. намха гаптон мегӯм, просто камтар аз худо битарсен. рӯзи қиёмат наздикай, мардӣ карда наметонӣ, ҳамин номардӣ там дар ягон кас нарасон, ҳамута қади таркишка бигзар бирра тамом. инем қадар корай. худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар амони аллоҳ бошен. хай дар ҳақ ман дуо бошен.